ассалому алайкум дӯстони азиз. дар канали ютуби Tojikon M як конкурс гуфта эълон кардаганд. метавонед ки дар конкурс дуромада соҳиби тӯҳфаҳо шавед. шоҳҷоизаи асосӣ дар ҳамин конкурс якта як хонага дар Московская област ва сета дига автомобилҳои замонавӣ, якта Opel Astra 8 2011 ва дута дига Hyundai Solaris 2016, 15 дига телефонҳои мобилӣ Samsung A10 ва 15 дига телевизорҳои плоски, 20 адад конверти 5000 ҳолии тамом нест дӯстони азиз. касе ки бисёр билет мехара якта Opel Astra 8 тӯҳфа карда мешавад. билетҳо уқа бисёр мондагӣ нестанд, ними билетҳо рафтагиянд. анами рақамҳое ки шумо мебинед рақамҳои Сбербанк ва рақамҳои WhatsApp. дар описани силкашона мемонем, дуромада подписатсия кунед ва ҳатман аз бозӣ бохабар бошед ва бибинед ки бозӣ чӣ хел мегзара. бозӣ рӯзҳои наздик сар мешавад. дӯстони азиз, шитобед ки аз тӯҳфаҳо қафо намонед.